дар бораи ҳар як муҳоҷире ки дар Федератсияи Русия чӣ қадар даромад дорад. ин чиз аз моҳи декабр баъдан таҳти амал қарор мегирад. аэропорт бигардонанд, бедепорт, чанд қапас брем мешавад. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. бо диққат гӯш кунем бародарони азиз ва ҳатман дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунем. нафарҳое ки мехоҳем границаи Қазоқистон бигзарен, айсари нав документотона туғрӣ кунем. ширкати боваринок шуморо бе ягон намуд очират баъд аз сахташ аз граница мегзаронад. марамат номерош мебурояд, танҳо дар WhatsApp метавонед зангаш бизанед ё суҳбат кунед. қатиш ҷои худтона брон кунед, нархи арзон қати Қазоқистон биред. дар Федератсияи Русия маълумот дар бораи даромади муҳоҷирон рост ба Вазорати корҳои дохилӣ хоҳад рафт. минбаъд Вазорати корҳои дохилии Русия ба таври худкор аз мақомоти андоз маълумотро дар бораи даромади муҳоҷирон мегирад. Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия аз кумитаи андоз гӯем ҳамин чиза талаб мекунад дар бораи ҳар як муҳоҷире ки дар Федератсияи Русия чӣ қадар даромад дорад маълумотро ба худаш ҷамъоварӣ мекунад. ин муқаррарот дар қарори ҳукумати Русия мавҷуд мебошад. маълумот аз гузоришҳои ҳаққи суғуртаи ширкатҳо гирифта мешавад. ин чора барои мубориза бо шуғли қалбакии шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия зарур будааст. Вазорати молия, хадамоти федералии андоз, Вазорати корҳои дохилӣ ва Вазорати корҳои хориҷӣ бо ширкати ҳукумати Москав барои иҷроиши ин қонун масъул таъин шудааст. муҳлати амалисозӣ то 1 декабр муқаррар шудааст. яъне то 1 декабри соли 2026 дар назар дорем. ба хотире ки ҳар як қонуне қабул мешавад 6 моҳ пас қувваи қонунӣ худшо пайдо мекунад. бародарони азиз ва гироми қадр, кадом нафаре ки мехоҳем дар шаҳри Москав пеши стоматологи тоҷик бирен, марамат номерош мебурояд зангаш бизанем ки ин бародари тоҷикмон ҳамин ба наздикии Тоҷикистон меояд, ба корбори шумо мемонад. занг бизанем бирен дандонотона лечения кунем. комментарияҳои шуморо мехонем гӯш кунем. марат нависонда, ман чӣ хеле проверка мекунам депортатсия. мо дар видеои дигар барои шумо мегӯем ки чӣ хеле проверка мекунем насиб бошад. як нафари дигар нависонда, салому алайкум акаи Сорбон. касе ки Русия рафтанӣ бошад бояд ки даъватнома аз ҷои кор дошта бошад. бе даъватнома рафтан мумкин набудааст. ҳаминро мефаҳмондед, рост ё ки дурӯғ бошад ин хабарҳо. не, ин чизҳо асос надорад, яъне ба мисли давлатҳои Европа нест ки шуморо пригласителни равон кунанд баъд шумо сафар карда бутонед. мақсади гап ягон даъватнома дар кор нест, ягон виза дар кор нест. шумо билет мегиред, мерем ба Русия. баъзан ҳолатҳое мешавад ки аз рейс мегардонанд просто муҳоҷирро. ҳамин қадар кори минус дорад. як нафар нависонда, ин бача дар саволҳо ҷавоб наметиҳад. аз ман дизлайк. лайк мемонӣ, дизлайк мемонӣ, мада фарқ надорад. ин кори шумо мада пул намеёрад. ва баъзан нафарҳое мешавад ки бисёр саволҳои такрорӣ менависанд ва мо кӯшиш мекунем саволҳои такрориро кам бихонем. касе ба саволаш ҷавоб намегирад, узр бародарои азиз, шуморо ҳамин чиза дуруст бифаҳмед. давлатов нависонда, ман сантехник ҳастам. бирам ҳамон трубаҳои отопленитро соз кунам. кадом рука качон рост карда. бародари азиз, заки намедонам то чӣ дараҷа мо фаҳмишмон ба ҳамин ростаёзи тофтеста бошад. агар дар анҷа ҳамин трубаҳо гарм мешаванд, баъдам хеле каҷ мешаванд. хай мумкин нодуруст пайваст кардагӣ бошанд. ташаккур барои комментарияи нависондагид. содиқ нависонда, салому алайкум ака. ман 3 сол патент продление кардам. боз мешавад 4 сол ҳам продлит кунам? не, вақте шумо трудовой договор дорен, то 3 маротиба муҳлат дорен. яъне ҳамин 3 сол ҳуқуқ дорен ки продлит бикунед. шумо бояд ки ҳозир аллакай граница бигзанед. саид нависонда, салому алайкум акаи Сорбон. сози хубӣ, гости расида будам, баъд Қазоқистон омадам. ҳоли 2 моҳу 20 рӯз шидагиай. раво мешавад акаи Сорбон. шукронаи худованд ҳазорон бор мо хуб ҳастем бародар. агар тибқи қонун ба назар бигирем, гости аз Россия ки баромад баъди 9 моҳ ҳуқуқ дорад ки ба Русия дарояд. лекин ин чиза дар амалу қадар ба назар намегиранд. ҳамин 1 моҳ ё 2 моҳ пас бисёри нафарҳо бо метавонанд обратно Россия дароянд. мирзоев нависонда, салом акаи Сорбон. аэропорт бигардонанд, бедепорт, чанд қапас брем мешавад. ҳамира мегуфтем. пешакӣ раҳмат. шумо пеш аз рафтанатон идоф метавонед ки як бор биред муроҷиат кунед ба ҷои шиноснома ва раводид ки бифаҳмед барои чӣ шуморо гардонданд. оё дар вақти гардондан шуморо запрет карда бошанд ё ин ки не.
ҳамин чизоро аниқ дақиқ кунем, баъдан дар ҳама ҳолати вақти дилхоҳ метавонӣ бурай бу. Як нафар нависондаи ака агар тафтиш кунанд дар телефон VPN бошад, ҳеҷ чи намекунанд, ҷарима мекунанд. Дар Русия ин чиза манъ кардагианд. Лото нависондаи: салом ака, умедварина чанд солаи? Депор чанд солаи? Чӣ фарқ дорад? Умедварина аз 3 моҳа сар мешавад, яъне ки моҳам ба назар мегиранд 3 моҳ мешавад умедварина ё 1 сол мешавад. А депорт кардан и аз 5 сола болои. Ҳардаш як чизае, просто ки муҳлатош бигем ишаиш фарқ мекунад. Тамом. Ҳардаш запрет на выезда. Як нафар нависондаи чӣ мега намефаҳмам. Ай нафаҳми видеоро тамошо накунам. Ин видео барои одамои баақланд, барои одамои мефаҳмидагианд. Убайдулло Қурбон нависондаи: салому алайкум ака. Ман патента наспоридам. Патента проверка кардам, аннулировать нашидаи. Чанд қадар Тоҷикистон бестон бирам, без проблема документ кунам. Аннулировать шидагӣ набоша, агар вақти баромадан мисол бати ягон проблема накарда бошам барои наспоридани патент, бо ҳамин кае ки хоҳӣ метавонӣ обратно бурай. Далер нависондаи: салом ака. Паспорти ман 27 январи 2027 буд мешавад. Ман метавонам рафта патент кардам. 27 январ ба фикрам ки гузашт бародари азиз. Як нафари дигар нависондаи: салом акаи сорумон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай сар мешавад? Мефаҳмондем. Аз кай метавонам барам? Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ яъне ки призофи баҳорӣ сар мешавад. Аз 1 апрел сар мешавад то 27 май давом мекунад. Бародарони азиз ва гироми қадр, саволотон бошад дар комментария бинависонед. Мо видеоро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин. Худо хоҳад дар видеои оянда бо саволои шуморо мехонем. То барномаҳои дигар, Худоҷон ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.